Ассалому алейкум ҳамватанои азиз, ассалому алейкум ба кулли подписчикои гиромии қадр. Умедворам ҳар як таи шумо хонободу тансиҳат ҳастен. Пешакӣ огаҳтон мекунем ки дим навора дар як рӯз баромадеса. Инсоне ки якум навора надин дар ин канал дадроин мебинен як 3-4 соат пеш баромаге. Дӯстои азиз, дар навори 19 мошинои мехосагӣ дар комментария нависагӣ шуморо пешниҳод кардем. Обязательно такшто ҳар яктатон комментария кунен. Нархо арзонан, қимат нестанд, ба ҳама дастрасанд. Фикр мекунам маъқултон мешавад. Пешакӣ хоҳиш карда мешавад лайкҳои бобогия бибигия фарқ надорад. Обязательно главни зер карда шавад. Белайк тамошо накунен. Обязательно лайк намонен. Чаро инаре ки подписатсия карда нестед мемонен. Подписатсия кунен. Навора то охир шавад ногзонда тамошо кунен. Тамоми намуди нақлиёт ҳаст дар навор. хуб дӯстони азиз, навора мо шурӯъ мекунем. Як бор дигар такрорам шава, лайк мондан зарур ҳатмия хоҳиш мекунем монен. Opel Astra F якум мошини фурӯшае, нархҳо беҳад хубанд. Та охирша тамошо кунен. Opel Astra F дар кузуфи хеҷбек соли барои соли 1995 объем мотор 1.6 модулай. Хуб сӯчвориш ҳам бензин, ҳам газ, коробкаш механик. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Қарор дорад шаҳри Душанбеда. Нархи мошина 18000 сомонӣ гуфтесай, 125000 рубли русиям ба курси имрӯза гардонда шудагае. Соҳиби мошин қайд кардагае ки краскаш кор дорад камтарак, ҳуҷҷатош муҳлатиш кам монда, натушоти мотор, коробкаи чизо, саволу ҷавобшикати бек кам буде. Ҳолати мошин хулас бадам нест. Рақамошона мондагием дар рӯи экран, метавонед занг занед бо пурсон шавен. Дӯстои азиз, ҳамин қадар навораи мо, заҳматҳои мо ба хотири шахсони меҳмонен. Ҳамин чиз шумо дар дахл дорад ки як дона лайк монен, обязательно як бор рӯи экрана бинен. Таиш 60% меҳмонен, илтимос хоҳиш ҳатман кнопкаи сирха зер кунен. Кам инсоне ки подписатсия мекунад, моро нағз намебинем, ҳамин чиза бисёр такрор кунем. Такшто бардура аз 1 дақиқа вақтам намегирад, 40 секунд 20 секунд ҳамин вақта мегирад. Таи навора бинен, кнопкаи сирха зер кунен, як дона лайка ҳатмӣ монен. Баъд чӣ гуфтаниям 5 таи 4 таи комментария обязательно кунен, як бори накунен, 5 бори 4 бори комментария кунен, то ки мо ҳам мошинои мехосагитона саҳар барвақт монем. Хулас гапа зиёд намекунем, навора идома метем. Бартон пешниҳод мекунем як таи дига Opel Astra F, яъне ки хеҷибек, кузуфи хеҷибек дар ки соли барои соли 1993 ҳолатиш бо беҳтаре, объем моториш 1.6. ҳам бензин дорад, ҳам газ дорад. Бародари азиз, коробкаш механик, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Баъд чизигара мегӯям ки полностью мошин 97 кардагӣ ҳама ҷош. ҳолати мошин ҳолати беҳтарин қайд мекунем. Коробкаш механик, мошин дар шаҳри Данғара қарор дорад. хоб нархи мошина 18000 сомонӣ гуфтесай, 125000 рубли русиям мешава. бо савдоам дора албатта. соҳиби мошин қайд карда ки краскаш беҳад зура, ягон сарапина надора, ҳуҷҷатам дора. Мошин бо муомилаи хуб карда мешава. беҳад зарура соҳиби мошин бардура азиз, срочни бад гуфтагай, мошин ягон проблема надора. хуласи гап фавран фурӯхта мешава. рақамош дар рӯи экран, касе ки харидорин марамат занг занед. дӯстои азиз, бардура азиз, инсоне ки то ҳозир лайк намонден, илтимос хоҳиш лайк монен, ҳатман кнопкаи сирха фаромӯш накунен, зер кунен, яъне ки подписа. хоб наворора то охирша тамошо кунен. тамоми намуди мошинҳо ҳамин наворда ҳастай. на баҳртон пешниҳод мекунем Opel Astra F дар кузуфи универсала. хоб соли барориши мошин соли 1992 мебошад. объем моториш 1.6, ҳам бензин дора мошин, ҳам газ. коробкаш механикаи мошин дар ҳолати беҳтарин. хоб қарор дорад шаҳри Кулобда ва шаҳри Кулобда гаштагии мошин 17000 сомон. нархи мошина мега 118000 рубли русӣ мешавад. оиди мошин соҳиби мошин қайд карда ки дар ҳолати хуб қарор дорад. занг занен бо биёин ай пеш муомила дорад. маълумот зиёд додагӣ нестай. мошина ва филм состояниш дар суратан маълумай. касе ки харидорен на хаду гаштесай кор фаъолият кесай мошин занг занен, пурсон шавен. бо чизи ҳастай гуфти гапҳо ахирчон пурсен даракдор шен, боз беҳтар мешавад барои ҳамаи мора. комментарияда 5 бор зиёдтар нависонен, кам не, илтимос. ба хотири чӣ? ба хотире ки ҳар якта комментарияҳои шуморо якта якта теневой банд рафтагии канал намешавад хонд. хоб дӯстои азиз, наворора идома метем ва баҳртон бо пешниҳод мекунем Daewoo Nexira. соли бароришиш соли 1994. ҳами Nexira 3-4 соат пеш дар комментария нависа будем, хондем, пешниҳод кардем, обязательно нависен. хоб 94 солаш, объем моториш 1.6, ҳам бензин дора, ҳам газ дора мошин. ҳолати берунаш ҳолати хуб. мошина коробкаш механикаи мошин ҳолатиш беҳтарин такрор мекунем. боз қарор дора ин мошинам дар шаҳри Данғара 12000 сомонаш айни ҳол гуфтесай,
83000 рубли русиям мешавад. соҳиби мошин қайд кард ки срочно дар ҳолати хуб қарор дорад. мошин задагӣ пусидагӣ надорад. мотор соз 100% аккумулятораш навай. алишам мешавад вариантҳоро пешниҳод кунед. қайд кард маълумоти бисёртар оиди мошин бо бихоҳед занг занед, пурсон шавед. ҳолати мошина қайд кард. дӯстои азиз, бардураи азиз, рақамашонро мондагӣ. бардураи азиз, ако, апо, касе ки тамошо мекунад моро аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам. ҳамин 50 зиёд таги 60%тон меҳмонен. ҳамон чиза важне мода беҳад важне ки бисёр такрорш мекунем. ҳамон таги навор 10 секунд вақт намегирад. кнопкаи сирқа зер кунед. як дона лайка обязательно намоон шербача белайк тамошо накунед. хоҳишед. бародарое ки некси дархост карден, мо чӣ хел метавонем дархости шуморо рӯ гардонем. ай дархости шумо аниқтараш ина пешниҳодтон мекунем. якта арзонтар гуфтен, арзон пешниҳод мекунем. дайво тико краскаш нав карда якчанд рӯз шуд. нашоти краска бернаш ягон кор надорад. мошина ҳолатиш беҳтарин. соли 96 бардураи азиз, як бахшиш объёмаш 08 бардураи азиз, ҳам бензин ҳам газ дорад. коробкаш механик. хоб мошин ҳолатиш ҳолати хуб қарор дорад. шаҳри душанбеда 8000 сомонӣ нархи офтагиян 55000 рубли русӣ мешавад. соҳиби мошин қайд кард ки нашоти мотор кузов ягон проблема надорад, дуд намекунад. 4 баллони пачка дорад, аккумулятори нав дорад. ҳуҷҷат мошинам дорад. ягон проблемаи зиёдати мошина дорад. хулоси гап нахаду 100% ҳуҷҷатам дорад. краскашам навай, моторшам проблема надорад. ҳамин қадар чиз мешавад ҳамин мошино. рақамошон дар рӯи экрани хеле салоншон мондагӣ будам. метавонед занг занед бо пурсон шавед аз хиди соҳиби мошин. дӯстои азиз, навори мо идома дорад. мошини навбатии Opel Astra H мебошад ки дар кузуфи универсалай. мошинои хубанд ва маҳз камтар маълумот метавонед оиди ҳамин мошино ва маҳз ҳамин навакида беҳад бисёр одро месан ай давлатҳои Европа, аз ҷумла Латвия, Германия. хай чизора бояд бо ягон навор мекунем, мегем Швейтсария, ай чандин давлатҳо дороомадесан. хоб соли 2006 Astra H панорама фул комплектация пешакӣ мезанем. объём мотор 1.6 бардураи азиз, бензини холӣ, коробка передачаш роботай. бисёртон ба филм робота медонен. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. шаҳри душанбеда якчанд рӯзи дуромагӣ 59000 сомон нархи мошина гуфтесай 410000 рубли русӣ мешавад. оиди мошин соҳиби мошин маълумотҳои бисёр додагӣ бардураи азиз. ҳама чизама шояд успед накунам. чизиш ҳаст мегӯм мошина састанаш беҳтаринай. хатавои мотор ҳамаш тоза кардагӣ, химчистка кардагӣ. мошин беҳад хушро нигоҳ кардагӣ. ҳама чизаш абсолютно зурай, ҳама чиз абсолютно кор мекунад. обогрев сидени, ҳама чизаш центр замок бе ягон проблема. аэрбагош даже ҳаст бардураи азиз. хоб баъд як чизгарам қайд кард бардураи азиз ки 100 километрда 8.5 литр мехӯрад. чизе ки ҳаст бисёри бад галзага бардуро хиёл мекунам ки навор дароз мешавад. чизе ки ҳаст мошин абсолютно бепроблема, бетангаи як тангаи зардакак расход намекунен. рақамош омодагин бо занг занед, пурсон шавед. хай оиди мошин бояд қатъи соҳиби мошин гап занед. дӯстои азиз, комментарияда нависед оиди кадом мошин маълумоттон ва кадом мошина пага барвақт пешниҳод кунам. илтимос як бор ду бор невод 4-5 бор нависонед. ман гуфтам сабабша ба чӣ сабаб бисёртар нависонед. албатта мо навора идома метем. караван якчанд бародар навис ки ягон каравани хубтар биё ки кор надошта бошад. ина маш модан маҳзиятам хеле састаниша пешниҳод мекунам. ҳамин рӯз якчанд бародар нависанед хондум. Opel Astra F дар кузуфи универсалай бардураи азиз, соли 97 тоза, объём мотораш 1.6, ҳам бензин дорад, ҳам газ. хай ҳардуш қоидавӣ кор мекунанд. оиди мошин соҳиби мошин бардураи азиз беҳтар маълумоти бисёр додагӣ нест. коробкаш механика, ҳолати мошина ҳолати олиҷаноб, қарор дорад шаҳри душанбеда. дар шаҳри душанбе гаштагӣ тоза гуфти гапо нагрузка додагӣ нест. мошина 26000 сомон нархи мошина гуфтеса 180000 рубли русӣ мешавад. баъд соҳиби мошин қайд кард ки ҳолати мошин беҳтаринае, срочное баъд фурӯхта мешавад. харидоро бошанд биёян бинанд. агар харидори аниқ бошанд фикр мекунам маҳқулчон мешавад гуфтагии соҳиби мошин. рақамошон омодагӣ метавонед занг занед, боз пурсон шавед аз хидматшон.
муштериёнар, навора идома метем. Якта Opel Astra F аҷоиб ғалт идмон пешниҳодтон кардем маҳз. Opel Astra F дар кузови хеҷибекаи соли 97 май, ҳабиё моторош 1.6. Бензини холӣ, газ умуман умрш дадидаг нест. Коробкаш механикаи мошин дар ҳолати оли ҷаноб қарор дорад. Мошин шаҳри Душанбеда қарор дорад. خب 51000 сомон гуфтесаиш 354000 рубли русиям ба қурби имрӯза мешавад. Оиди мошин соҳиби мошин қайд карда ки мотор 1.6 екатека документош ҳуҷҷатои танировкаш ҳамаш то дмоаги 2023 ҳама чизош ҳастай, ҳама чизош ба тамоми оли ҷаноб карда ягон проблема надора ва сиди салона задни камера хулоси гап ҳама чиза мошин дора, ҳама ҷош кор мекунад. рақамошон омондагӣ бордураи марамат занг занед, баъд илтимос хоҳиш просто вариантотона нависонед ва фикротона оиди ҳамин мошина нависонед. лично ма дар интерес ина ки 51000 сомон да хеҷибек харидан дар ҳамин давру замон дар 2022 мумкина ё гуфтигапо правильне ё ки правил нест, шумо мебуден мехариден намехариден чизе аз хулоси гап оиди ҳамин хеҷибеки зард нависонед беҳтарин мешавад. гуфтигапо приз шампан ҳар як тара мехонам. باید دیگر نویسونن که لیش نشما 51000 در یگام بالوش در پول میموندین یگام سیچکا میگفتن چی میگفتن چیزی که هست نویسونن اینترس نی بعد همین من نیوی شما را خوندم برای دوستو هزار رحمت برای دستگیریتون. نواری ما با ادامه دوران یک دیگه بهرتون پیشنهاد میکنیم Opel Astra F در کузовی سیدان سالی برایش ماشین سالی 1995 май объем мотор 1.8 бензин газ ҳар душа дора, ҳар душ кор мекунад. бордур азиз оиди моторш як гашт гуфтум маълумот надодум. хоб як гашти 16 зефир ай бордур азиз ки хай фикр мекунам сидан да слишким баъд мотори вазмина ба фикрам ки мекана раҳра. хоб гап зиёд намекунем. ҳам бензин ҳам газ дора. коробкаш механик ҳолатиш ҳолати беҳтарин қарор дора. мошин дар шаҳри Душанбе 40000 сомон нархи мошина айни ҳол гуфтесай 258000 рубли русӣ мешавад. соҳиби мошин қайд карда ки ҳолати мошин зури бад беҳтарин. хоб моторша гуфтем бордур азиз ҳама ҷош қонун қоидаш қатъи 1 сола ҳуҷҷат 1 сола танировкаи лиқ. рақамошон дар рӯи экран аст. маълумот ҳамин қадаре ки додагӣ буд мода мо ҳам пешниҳод кардем. харидоро бошанд агар интерестон да ғалт дида боша метавонед занг занед % ва маълумотро албатта ки аз худашон дарёфт. навороро идома метем. дӯстои гиромӣ боз баҳртон пешниҳод мекунем. инсоне ки сечка дӯстор буден сечка пурсен пешниҳодтон мекунем Mercedes Benz C-класса ки соли барои соли 1997 хоб объем моторш 2.8 сушвориш бензини хӯрӣ. коробка передачаш боша автоматай мошин пешакӣ ки мезанем японкай 6 силиндрай 2.8 ба тамоми санъаташ. ҳолати мошина ҳолати беҳтарин шаҳри Душанбедай. нархи мошина 60000 сомон гуфтеса 417000 рубли русӣ мешавад. соҳиби мошин қайд карда ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. салон кожини сидельниё лифт климат контрол ҳамаи наваратора дора, ҳамаи наваратош кор мекунад. кондитсионер пансионер ҳамаш қонун қоидаш қатъи люкам даже дорад. рақамошон омондагем маълумот бисёр додем фикр мекунам ва бисёрам таъриф кардагем. краска нархшашам маълум ай дар сурати ки бекорай. балоно примернаш ҳаст 70% ҳастанд дар сурат маълум. рақамошон ҳастай харидоро бошед занг занед % ва маълумотро дарёфт кунед. хоб дӯстони азиз наворои мо идома дора. то охира тамошо кунед навороро бо баҳртон пешниҳод мекунем. хоб Mercedes Benz C-класса ки соли барош соли 1994 май ай сол уже маълум ай ки сечкаи простояй. хоб объем моторш дай ҳам бензин дора ҳам газ дора мошин. коробкаш механик мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. мошин шаҳри хуҷанда. нархи мошина 45000 сомонӣ гуфтеса ки 312000 рубли русиям ба қурби имрӯза мешавад. оиди мошин соҳиби мошин қайд карда ки мошин состоянияш беҳтарин техасмотро то 2023 августай. кондитсионер 4 электропакет ҳама чизош қонуну қоидааш қатъи ҳаст. мошин камбудӣ надора гуфтага бордуроҷон. рақамошон дар рӯи экран аст. харидоро занг занед бо пурсон шавед. дӯстои азиз як чиза мехоҳам қайд кунам. хоҳиши зиёд мекунам ҳамуд инсоное ки ҳар рӯз моро тамошо мекунед ҳар рӯз поддержка мекунед
як дастгирӣ кунед шербачаҳо обязательно лайк ҳамонем подписатсия кунед. ҳамин чиз барои мо беҳад важне дӯстои азиз. агар важ намебуд ма ба пеши ҳамин чиза намегуфтум. ба ҳамон хотир 1 минут вақт ҷудо кунед. илтимос лайк монем подписатсия кунед. ҳамин қадар дастгирӣ ба хотири ҳамин тоҷик буданмон ба фикрам ки пасанд. дӯстои азиз мегзарем ба қисмати мошинҳои боркаш. албатта баҳртон пешниҳод мекунем як мошини боркаш бо номи Hyundai Porter D. خب سال برای سال 2004 ماشین حالتش حالتی بهترین ماشین در شهری. خب ماشین بخش باردار در ناحیه دیوشتیچ یعنی قونچی پیشنا قرار داره. ماشین در حالتی بهترین قرار داره. خب 75000 سوم شده 520000 روبل روز میشه. نگاه کنید باردار عزیز چی گفته که اویدی ماشین پورتر دی اینترکولر موتورش حالت ماشین به حد خوبه باردار عزیز. یگام کامبودی نداره. سستانش خلاصی گپ کار کرده شه تو همین وقتا مشکلی دیدگی نیست پیش اومدگی نیست یعنی که مشکلی داکومنتاش دو دکابر معلوماتی چند قیقی دادگی بود ما پیشنهادتون کردیم باردار عزیز. رقماشون هم دادگیم سودا هم میشه البته خریدارا باشین روین ببینین ای غونچی بده با سودا کرده میشه پیشکی یک بار زنگ زنین با نقصر میشه. بعد انسانایی که مهمونین تکرار با تکرار دوستای عزیز وقت جدا کنین. وقتی که نه که ماه جدا کنین وقت جدا کنین 10 секунд кнопкаи сар хазир кунед. лайк обязательно шава. комментар да навис. мошине мехосаки та тамошо кун. фигапо ҳаловат бар мошини арзона. навора идома метем баҳри шумо пешниҳод мекунем самасвали хокораки. шумо нависа буден соли 2010 шаҳри душанбе да қарор дора. мошини асастаниш идеални баъд яъне тоза бад бородур азиз 245000 сомонаш гуфтесе. дар ҳолати олиҷаноб қарор дора. суратошуна бинен хай ба фикрам ки самасвал ҳами хоко фамо жехтон мефаҳме хтон синотраки хоко рақамошон дар рӯи экран ҳаст. бордур азиз суратоша бинен маъқултон шед як бора шумо занг задан ва пурсидан агар харидорои аниқ бошед. азиз дайда навори мо ба поён мерасад. такрор ба такрор мегӯм илтимос як бор ду бор не 5 бор зиёдтар нависонед. мошинаи мухтасатона обязательно ҳам саҳар барвақт тамошо мекунед. دوستای عزیز آخران خواهش شما چیه نمونده باشید لایک یک بار پرور که بمون обязательно شیر بچه کنوکای سرخه обязательно زرک شیر بچه.